Oh, aga zauqte. Ina barduşte. I will not send another generation of Americans to war in Afghanistan. рӯзи 2 июл нашрияи амрикои Bloomberg навиштааст, ки маъмурияти Байден аз Тоҷикистон, Қазоқистон ва Ӯзбекистон хостааст то 9000 афғонеро, ки ба нерӯҳои эътилоф дар Афғонистон кӯмак карданд, муваққатан дар қаламрави худ бо ҷойи зист таъмин намоянд. нашрия қайд кардааст, ки агар ҳукуматҳои ин кишварҳо розӣ шаванд, иёлоти муттаҳида бо кишварҳои мазкур оид ба Афғонистон ҳамкории васеътарро оғоз мекунад. дар навбати худ Русия бо чунин тамосҳо норозигии қатъии худро изҳор намуд. Угроза такого сценария является серьезным препятствием на пути вовлечения Афганистана в региональное сотрудничество. нашрия инчунин қайд мекунад, ки 1 июл дар Вашингтон мулоқоти ҷудогонаи котиби давлати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен бо вазирони умури хориҷии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон баргузор шуд, ки дар доираи он ташаббуси ИМЕА оид ба ҷойгиркунии афғонҳо баррасӣ шуд. яке аз манбаъҳои нашрия, ки бо дархости мазкур шинос аст, гуфт, ки дар ин вохӯриҳо амрикоиҳо созишномаеро пешниҳод карданд, ки ба онҳо имкон медиҳад ҷамъоварии иттилоот ва гузаронидани назорат ва таҳқиқоти ҳарбӣ аз қаламрави ин кишварҳо имкон медиҳад. илова бар ин, чанде пеш дар брифинг бо хабарнигорон дар посух ба суоли оё Иёлоти Муттаҳида ният дорад дар Тоҷикистон ва Ӯзбекистон пойгоҳҳои низомӣ бунёд кунад, Ҷон Кирби, сухангӯи Пентагон, гуфт: мо бо ҳамкоронамон аз Пентагон бо кишварҳои ҳаммарз суҳбат карда истодаем ва оиди имкониятҳо андеша дорем. бигзор кишварҳои мазкур дар хусуси имкониятҳои худ сухан кунанд. қобили зикр аст, ки аввалин паёмҳо дар бораи нияти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои ҷойгир кардани иншооти низомии худ дар қаламрави кишварҳои Осиёи Марказӣ аввали моҳи майи соли равон пайдо шуданд. рӯзи 8 май рӯзномаи The Wall Street Journal ба манобеи худ такя карда хабар дод, ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико имкони ҷойгиркунии сарбозони аз Афғонистон хориҷшударо дар кишварҳои Осиёи Марказӣ, бахусус дар Ӯзбекистон ва Тоҷикистон баррасӣ мекунад. аммо ҳузури зиёди низомии Русия дар минтақа, афзоиши нуфузи Чин ва шиддатнокӣ дар муносибатҳояш бо Вашингтон нақшаҳои бунёди пойгоҳҳои низомиро дар Осиёи Марказӣ мушкил мекунад, қайд карда буд дар он замон рӯзнома. таҳаввулоти рӯйдодҳои мазкур ба Москва комилан мувофиқ нест, зеро Русия намехоҳад нуфузи худро дар минтақа бо касе тақсим намояд. Замир Кабулов, фиристодаи вижаи президенти Русия дар умури Афғонистон, ба РИА Новости изҳор намуд, ки раванди хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ аз Афғонистон набояд ба таҷдиди зерсохтори ИМЕА ва НАТО бахусус ба кишварҳои Осиёи Марказӣ табдил ёбад. мо аллакай номаро ба Вашингтон дар сатҳҳои гуногун фиристодем. умедворам, ки мақомоти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба он эътибор хоҳанд дод, гуфт Кабулов. ёдрас мекунем, ки хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ бо қаноти мӯътадили Толибон дар музокирот дар шаҳри Доҳа дар моҳи феврали соли 2020 мувофиқа шуда буд. тибқи шартномаи байни Иёлоти Муттаҳида ва Толибон, амрикоиҳо ӯҳдадор шуданд, ки дар давоми 14 моҳ ҳайати низомии худ ва НАТОро аз Афғонистон хориҷ кунанд ва инчунин таҳримҳои нисбати Толибон ҷорӣ кардаро бекор кунанд. дар навбати худ қаноти мӯътадили Толибон ӯҳдадор шуданд, ки ба сарбозони хориҷӣ ҳамла нахоҳанд кард ва аз истифодаи қаламрави Афғонистон барои ҳамла ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва дигар кишварҳо даст намезананд. илова бар ин, онҳо маҷбур буданд, ки бо Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид ҳамкорӣ кунанд, то аъзоёни он аз рӯйхати таҳримҳо хориҷ карда шаванд. бояд қайд кард, ки Толибон на аз ҷиҳати сиёсӣ ва на аз ҷиҳати низомӣ ба амнияти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико таҳдиди воқеӣ карда наметавонад. аммо амрикоиҳо ҳамеша барои расидан ба ҳадафҳои сиёсии худ мавзӯи амниятро таҳрир мекарданд.
ҷолиби диққат аст ки чӣ гуна толибон дар тӯли 2 моҳи охир як қисми назарраси қаламрави Афғонистонро хусусан дар минтақаҳои шимолии ҳаммарз бо кишварҳои Осиёи Марказӣ бидуни саъи зиёд тасарруф карданд. Аҳамият диҳед ки дар минтақаҳои шимолии Афғонистон ки асосан тоҷикон ва ӯзбекон зиндагӣ мекунанд, толибон ҳангоми соли 1996 то 2001 дар қудрат буданашон онҳоро забт карда натавониста буданд. нозирон қайд мекунанд ки нерӯҳои давлатӣ маҳалҳои аҳолинишинро бе муқовимати лозим ба толибон вомегузоранд ва садҳо нафар ҳатто марзҳои Тоҷикистону Афғонистон ва Ӯзбекистону Афғонистонро убур карданд. ҳамин тавр субҳи рӯзи душанбе аз дафтари матбуоти нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон хабар доданд, ки шаби 4 ба 5 июн 1037 сарбози афғон марзи Тоҷикистону Афғонистонро убур карданд. дар ҳоле ки толибон чанд минтақаи марзии вилояти Бадахшони Афғонистон ки марзи муштарак бо Тоҷикистон дорад ва дарозиаш 910 километрро ташкил медиҳад, зери назорати пурраи худ қарор доданд. як рӯз қабл маркази матбуоти нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон хабар дода буд, ки рӯзи 4 июл як гурӯҳи мусаллаҳи ҷунбиши толибон ноҳияи хоҳонии вилояти Бадахшони Афғонистонро бидуни ҷанг забт карданд, ки 94 низомии нерӯҳои мусаллаҳи Афғонистон ақибнишинӣ карданд ва барои наҷоти ҷони худ сарҳади давлатиро дар маҳалли шоҳони қисми сарҳадӣ дар минтақаи Шамсиддин Шоҳин собиқ Шӯробод убур карда ба қаламрави Тоҷикистон ворид шуданд. Алҷазира дар мақолаи худ аз 4 июл менависад, ки аъзои шӯрои вилоят Муҳибби Раҳмон гуфт, ки дастовардҳо дар вилояти шимолу шарқии Бадахшон дар рӯзҳои охир асосан аз ҷониби гурӯҳи мусаллаҳ бидуни ҷанг таслим шуданд. Мутаассифона аксари минтақаҳо бидуни ҷанг бо толибон таслим шуданд, гуфт ӯ. ба гуфтаи ӯ, таи 3 рӯзи охир 10 ноҳия аз он 88 бидуни муқовимат ба дасти толибон гузашт. بين الشعب والاحتلال طبعا هناك الجزیره инчунин гуфт, сухангӯи толибон Забиҳулло Муҷоҳид суқути ин минтақаҳоро тасдиқ кард ва гуфт, ки аксари онҳо бидуни ҷанг гирифта шуданд. ҳангоми таслимшавии қаблӣ толибон наворҳои видеоиро намоиш доданд, ки сарбозони афғон барои гузаштани гузаргоҳ маблағ гирифта ба хонаҳояшон бармегаштанд. ёдрас мекунем, ки толибон инчунин минтақаҳои ҳаммарз бо Ӯзбекистонро забт мекунанд ва низомиёни афғон чанд маротиба қаламрави Ӯзбекистонро убур карданд. дар авоили моҳи июл онҳо ҳамчунин минтақаи Андхойро, ки бо Туркманистон ҳаммарз буда дар вилояти Фарёб ҷойгир аст, забт карданд, ки дар он ҷо бандари хушки Акин ҷойгир аст, ки тавассути он молу маҳсулоти туркманӣ ворид карда мешавад. таври рӯзномаи Менафн хабар медиҳад, аз 14 ноҳияи ин вилоят 13 тоаш таҳти назорати толибон гузашта аст. рӯзи 7 июл сомонаи Спутник Тоҷикистон дар яке аз мақолаҳояш хабар дода буд, ки вазири умури хориҷии Афғонистон Ҳаниф Атмар ахиран эълом дошт, ки таслими минтақаҳо ва вилоятҳо ба толибон нақшаи мукаммали ҳукумати Афғонистон барои расидан ба сулҳ бо толибон мебошад. хабаргузор Фахриддин Холбек дар шарҳи вазъи Афғонистон дар мақолаи худ таҳти унвони таслим шудани як қисми кишвар ба толибон амали нақшаи роҳбарияти Афғонистон аст, менависад. худи қобули расмӣ, ки вазири корҳои хориҷӣ ва ҳатто президенти Афғонистон Ашраф Ғанӣ эътироф кард, ки онҳо тибқи баъзе нақша қасдан қаламравҳоро ба толибон месупоранд. онҳо таслим шудани қаламравҳоро ба толибон ақибнишинии тактикӣ меноманд ва итминон доранд, ки ба зудӣ онҳоро бармегардонанд. мушкилот дар ин аст, ки аксари минтақаҳоро толибон бидуни ҷанг таслим мегиранд ва суоли табиӣ пайдо мегардад, ки ба он посух бояд дод. ва вақте ки нерӯҳои ҳукуматӣ мехостанд бо ҷангиёни толибон мубориза баранд, ҳукумати Ғанӣ ба онҳо амр медиҳад, ки таслим шаванд ва муқовимат нишон надиҳанд ва ин воқеӣ аҷиб аст, мегӯяд коршинос. дар навбати худ Русия низ барои ҷилавгирӣ аз иҷрои нақшаҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба роҳандозии ҳамкориҳои низомӣ бо кишварҳои Осиёи Марказӣ чораҳо меандешад. масалан, рӯзи 7 июл хабаргузории ТАСС навиштааст, ки вазири умури хориҷии Русия Сергей Лавров дар пайи музокирот бо вазири умури хориҷии Лаос чунин гуфт:
И мы будем делать все, в том числе используя возможности российской военной базы на границе Таджикистана с Афганистаном, чтобы не допустить каких-либо агрессивных поползновений в отношении наших союзников. вазир ёдовар шуд ки Путин бо гумоштагони рус аз Тоҷикистон Ӯзбекистон гуфтугӯ дошт ва бо дигар роҳбарони кишварҳои Осиёи марказӣ дар тамос мебошад. Обязательства в рамках ОДКБ полностью остаются в силе. Представители секретариата этой организации посетили район таджикско-афганской границы, оценили ситуацию и будут докладывать постоянному совету. ба ақидаи нозирон хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ дар мувофиқа бо Толибон ба хоҳиши Амрико барои тақвияти мавқеи худ дар минтақаи Осиёи марказӣ марбут аст ва пешравии Толибон дар ин самт тасодуфӣ нест. Ох, авазохте. Эйна бардоште. коршиносон ва таҳлилгарон тақвияти Толибонро дар минтақаҳои шимолӣ ки дар онҳо қувваҳои қавӣ алайҳи Толибон мавҷуд буданд, дар таслим кардани мавқеъҳои худ дар манотиқи марзии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон аз ҷониби низомиёни афғон бидуни ҷанг ва инчунин дар убури садҳо низомиёни афғон ба қаламрави Тоҷикистону Ӯзбекистон як фишор ба кишварҳои Осиёи марказӣ аст, ки нияти Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро барои мубориза дар ин минтақаи аз ҷиҳати стратегӣ муҳим нишон медиҳад. ин бори аввал нест ки мусулмонон гаравгони муборизаи байни қудратҳои мустамликавӣ барои нуфуз дар олами ислом дар пайи манфиатҳои сиёсӣ ва иқтисодӣ мешаванд. аз замони Русияи подшоҳӣ, Русия минтақаи Осиёи Миёнаро мустамлика карда, ба ғасби иқтисодӣ ва фарҳангии ин сарзаминҳо оғоз карда, сарвати моддии моро кашида гирифта, моро аз фарҳанг ва дини худ дур карданист. ҳатто пас аз ба истилоҳ истиқлолият ба даст овардан, кишварҳои Осиёи марказӣ ҳамчунон дар бисёр ҷиҳатҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ аз Русия вобастагӣ доранд. ҳамин тақдир афғонҳоро низ фаро гирифт, ки онҳо зери таъсири англосаксонҳо афтоданд. зиёда аз 1.5 аср аст, ки мусулмонони саросари ҷаҳон аз оқибатҳои муборизаи байни мустамликадорон азоб мекашанд, ки барои онҳо арзиши олӣ, сарвати моддӣ буда, ҳаёти инсон дар назди онҳо қадру қимат надорад.